Assalomu alaykum hammatimdan. Xush omading. Камтар ҷамъшавӣ нишон метиҳум то на общи чанд қадар ҷамъ шиду баъд камтар дар бораи кори авқоткашӣ нақл мекунам то на мумкин як 5 дақиқа зиёдтар як 10 дақиқа 15 дақиқа то на мегирам. Ҳаматон общи салом. Якас наиски акат айхудуд неуверни коммента ваета мекши. Чата мекши. Увери нест майхудуму. Ана гап дача ки вақти я чанақ кадисам шумо дига саволу метиен. Барои ами. Рафтем. 400 ка зиёд шид. Информация нағз меша мекшум комментариотонам. Амирӯза мавзӯъ дар бораи доставкаи авқот. Ана Нью-Йорк нақл мекунам. Нью-Йорк ҳаст доставкаи авқоти DoorDash, ҳаст Seamless, ҳаст Uber Eats. Ана дар ин момент DoorDash касе ки мақсад социални номер надора, иненен масад Америкада мегӯянд ку social security номер. Расши на работу надорам, метавонад бирояд кор кунад. Лекин барои ин шумо бояд права дошта бошед. Агар ба мошин доставка кунед, агар ба велосипед доставка кардани бошед, права лозим нест. Кифоя ки адресотуно даниётуна партоян кифоя ай. Ҳамин рӯз SMS омад. Бисёри одамо да SMS мебиёя. Ма DoorDash нақл мекунам тона. Бисёри одамое ки дар тоҷикои худ мондан SMS мебиёя. Баъзе вақт мебиёя ки 50 та доставка ку $500 метиҳем, ё ин ки 10 та доставка ку $50 метиҳем, ё $60 ҳар хел. Ман дар рӯзи ҷумъа буд саҳар ё панҷшанбе шаб буш SMS омад ки рӯзои шанбе, ҷумъа, шанбе, якшанбе агар бироен кор кунен 25 та доставкада $200 экстра пул метиҳан, дополнительный пул. Гуфтум хай гап нест. Барои чи ин кор ма биромадум шумо да нишон додум, барои ки як чанд рӯзае ки бисёри бачаҳои тоҷик мегӯянд ки акай парвиз ту маошора нишон метиҳӣ, гап хеле нест. Мардум дига хеле мефаҳманд ки аҷала чапана. Барои худум биромадум нишон додам. Коргар одам любой ҷода кор мекунам. Барои DoorDash ҳамин рӯз ма соатои 12:40 биромадум, соати 10:40 диромадум. Ровна 10 соат ма зарулён будум. 10 соат мақсад DoorDash ма дар гирон буд. Дар давоми ҳамин 10 соат ма 25 та доставка кардум. Ай 25 та доставка ма дополнительно $200 пул додак DoorDash дар як рӯз. Соати 1:40 биромадум, соати 10:40 диромадум. Общи расходи бензини ма 6 майл шид. 6 майл шам ҳисоб кунен тақрибан 6 где-то 95 километр меша. 95 километр ма мошин ҳай кардам. 95 километрда мошини ма мехӯрад $10. Беғайраи авқоти хурдагим ами хона ма биромадум уже абед кардагӣ биромадум. Сари раҳ да ташна шудум, об гирифтум. Кадом метавонӣ ки об дошта боша катон гирен мошинда. Дура ягон шаурма гире, ягон чи гире мошинда беста хӯрен. Яъне ки ман расходи кардагим дар як рӯз $20 ман расход кардум барои бензин, барои хӯрока. Ана рафтем ма шумо да якта ами экземпляри хидма ба телефони нишонтун топ метиҳум. Нами худуш программаи DoorDash ай. Чихел кунем ки шумо да хушрутар тоба. Аму лампочка я хеле бестем ки хебестум. Эй лампа да любой ҷо будаста. Анаку телефон кати маҳкам мекунам. Ин программаи DoorDash инеҷа ҷои пулш медорам. Диден ҳамин рӯза худуш ма $371.09 кор кардум бародарам. Дар агар ҳози отчётуш да ман дорам, масалан earnings да диден $371.09 ма кор кардум. Зер мекунам барои отчётнистуш $119.50 и пули доставка май то што ман да компания дод $51.59 ман да чиви додан чойпули
яъне активни вақти ман 8 соату 56 минут, лекин dash таймам 9 соату 48 минут. Актив тайми ма ҳамин соате ки ман бор гирифтум, бор бурдум, бор додум 9:48 боша, обши ман программам гирон буд. Яъне ки айбайнаш гирен ман қариб ки 40 минут 50 минут гӯем, биёин 1 соат гӯем. 1 соат беҳуда ждат кардагим. 1 соати ма просто так беҳуда ждат кардам. 25 та доставка. Яъне ки 25 деливери кардум. Бо $200 манда бонус дод. Фаҳмидена? ҳар якташ да дурен агар вай нишон метиҳад шумо да куҷо рафтӣ, чӣ кор кардӣ, пеши кӣ рафтӣ. Ҳамаи чизоя шумо да якта ба якта ҳамаша нишон метиҳад. Чанд қа шумо доставка дод, чанд қа чӣ дод, чӣ хеле. Ана мақсади ма чӣ да ки бародаро, вақте ки шумо мебиёед ами Америка, коре ки шумо хонданиен, мақсад дарс хонданиен, англисӣ ёд гирифтаниен, ё ин ки янга мақсад англисӣ ёд гирифтаниен, шумо вақти кати зантон заду хурд мекунен, вақти холитон дам хе буроен агар кор кунен, баъзе вақт ҳам хе бонусо метиҳанд. Бе ҳамун бонусам да як рӯз $150-200 кор мекунем, ки бо ма одами тамбал, одаме ки мақсад рӯз дар рӯз офис даштагӣ да ҳамин чиз нест. Ман барои шумо биромадум нишон додистам ки ҳамин як ҳафта дам 3 рӯз бироен, ҳам имрӯз пагаи дигар ҷумъа, шанбе, якшанбе бироен $150 кор кунем. 3 да зарб занем меша $450. $450 ман минуси расходотон кардисам. Бо 4 ҳафтаи дигар да зарб занем чанд меша? 4-4-16 дукати $1800 меша. Яъне ки $1800 да як ҳафта. Ин меша пули хона, пули телефонотон, пули хӯрокотон мебирояд. Оилави одам да. Мумкин оилавиё ҳаст ки мақсад оилавӣ нагӯем, барои ҳами як оилаи кати як фарзанд $1800 барои як хонагаш, барои пули телефон, пули газу свету ҳама чиш кифоя. хӯрокара қуш намекунем, барои ки ҳаст одамое ки бисёр расход доранд хӯрокда, ҳаст одамое ки камтар хӯрок доранд. яъне баъзе вақт ҳам хеле бонусо мешад, ҳафта да дуруни ҳафта да меша. Агар шумо то соати 5 кор кардиста бошен ягон ҷода, баъди 5 мекушоен, фақат ужинда кор мебуроен. Ужинда вақти авқоти шабона дам одам бисёр меша, то соати 10 ҳам агар кор кунен, минимум $50 кор мекунен ҳар рӯз агар буроен. 5 бо 250 450 меша $700 дополнительный беғайр аз маоши мегирифтагитон. ана фикру ақидотон накунен барои чӣ мина пул агар задистам дига хешмоя хезонда намеша. Барои грин карта пуркуниам як мотиватсияам надорен. Пур кардум чандта казда, то ҳолия мегӯем ки проверка кун, то ҳолия хуштон наметиҳад ки худтон проверка кунен ки буриде ё набуриде. Бо як бор мегӯм кадоме ки грин карта бурид, доне ки шумо да ҳамин ягон одами бегона омад, просто так дастонда $50,000 дод. одамо $50,000 $100,000 расход мекунанд ки Америка биёянд тариқи Мексикаву тариқи дигар ҷову тариқи мақсад ҳар хел документҳои ноҷову зану бачаҳоя монда мебиёянд ҳамҷа $100,000 расход мекунанд. Шумо боша як чизи бепуле ки шумо да имконият метиҳад омада ҳамин Америкада зиндагитона як нахсар кунен, ҳамин да намеҷуме. охири сентябрда худо хоҳад рӯзу соати аниқ меша. ҳатман шумо да як навор мекунум мепартон. Ба сабр боше. Ҳама каса салом алейкум як бори дигар. Агар нисбати хӯрока ягон саволотон боша, таги ҳамин видеода нависен. Саволот беҳудая да таги видеои мақсад ман дар бораи олуча мегӯм, шумо ман да мебурен дар бораи тарбуз савол метиҳен, ман бисёр ҷавоб наметиҳам. Ба сабр боше. Ҳама каса дуо куне. Обод боше як бори дигар. Салом алейкум ай Нью Йорк.